Құдай сақтасын. Құдай сақтасын, жаман болып отыр жігіттер. Құдай сақтасын. Погода мощная. Жігіттер авайландар. ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон ва касоне ки садои моро гӯш доред. аз ҳама шумо хоҳиш наворро то охир тамошо кунед ба хотири дигарҳо ҳам дидан. дар зари навор лайк монед, зеро ҳар хабаре мегӯем баҳри шумо хеле тааллуқ дорад ва барои шумо лозим аст. дӯстон ва касоне ки аз Тоҷикистон ва аз кишвари худ аз дигар ҷоҳо мошини шахсии худро доред ва ҳамчунин бо воситаи нақлиётҳое ки таксӣ ҳастанд ё ки автобус ба Федератсияи Русия мераванд ва наворе дар сомонаҳои иҷтимоӣ нашр кардастанд ки хоҳиш карданд то бо ин нақлиётҳо шумо бояд ба ҳамон Россия наравед, зеро бисёре мардум дар ҳолати сардӣ бовар кунед ях карданд. албатта ин наворро мо натавонистем дар инҷа пурра бигзорем. касое ки хоҳиши ҳамин видеоҳои моро тамошо кардан доред, марҳамат бидоред дохили телеграм-канали мо. дар он ҷо ҳама ин наворҳо оиди ана ҳамин хеле гапу чапе ки мо ҳозир гап задастем ҳуҷахтон мебинед. мега шунидан кай бувад монанди дидан. ҳо мегем барои чи дар ютуб намемонӣ? Барое ки наметонем. ютуб намегузора ва ҳангоми гузоштан ҳам шояд ки жалб бар мо бираса. барои ҳамин дӯстони азиз, дар описания ва ҳамчунин дар комментарияи аввал силкаи телеграм канали мо ҳаст. бидроен тамошо кунед, бидроен хабарҳоро бо чашми худтон бибинед ва бигӯед ки раҳмат бар падар ки ту ҳамин хабарҳоро мо расонистӣ. чизе ки ҳаст мо ҳаморо гуфтаистем бародаро, ба хотире ки дилмон месӯзад. ихтиёр дар дасти худтон. буфуратон бо мошини шахсии худтон биред, буфуратон бо таксӣ, бо автобус, ҳар чӣ хоҳед бикунед, лекин эҳтиёт бошед ки бовар кунед вазъият безеб аст.